Бинандагони азиз, салом. Умед мекунем, ки рӯзгори шумо гарм аст, пур аз накҳат ва меҳрубонӣ аст. Ва айни ҳол мо қарор дорем дар яке аз нуқтаҳои баланди мошингузар дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд ва сафар мекунем ба ноҳияи Айнӣ. Дар ин сафар ният дорем аз табиати зебои диёр бигӯем ва маконҳои таърихиву сайёҳии ноҳияи Айниро барои шумо муаррифӣ созем. Ва умед мекунем, ки дар ин сафар шумо моро ҳамроҳӣ хоҳед кард ва аз табиати зебои диёр, маконҳои сайёҳӣ ва ҳамзамон маконҳои таърихии ноҳияи Айнӣ тамошо хоҳед кард. Моро ҳамроҳ бошед. Бинандагони азиз, баъд аз убур кардани нақби Анзоб ва ворид шудан ба ноҳияи Айнӣ, мо тасмим гирифтем аз яке аз маконҳои сайёҳии ноҳияи Айнӣ, ки бо номи Искандаркул маъруф аст, дидан намоем. Ва айни ҳол мо дар лабаби дарё ба ҷониби Искандаркул равона ҳастем, ки тибқи нишондодҳои роҳ 24 километр бояд ин роҳро тай кунем. Ва чун ба як нуқтаи бисёр ҳам зебо ва диданӣ мерасем, мо албатта шуморо аз он нуқта ва табиати зебои ин ҷо ошно хоҳем кард. Бинандагони азиз, ҳамин тариқ мо ба дараи Искандаркул равона ҳастем ва дар роҳ моро ҳамроҳӣ мекунанд акнун раиси хоҷагии зодпарварие, ки дар ҳамин Зарафшон ду вобаста ҳастанд, Ҷобир Ҷабборов. Хуб, муҳтарам Ҷобир Ҷабборов, доир ба ҳамин минтақа каме маълумот диҳед, яъне кадом деҳотҳо ҷойгир шудаанд ва шуғли асосии мардуми ин ҷо кадом корҳо ҳастанд? Дара дари мо дари зебо, манзари беҳад зебо. Аз тамоми гӯшию канори мамлакатҳои хориҷӣ бисёр меҳмонон меоянд, сайёҳон бисёр мебиёянд. Манзара ба ҳама мардуми ҳамон давлатҳои хориҷа бисёр маъқул аст. Омодарафт бисёр. Аз солҳое ки ман худамро мешинохтам, ин дараба дар давраи пеш манамин дари Искандаркул беҳад одамо бисёр меомаданд. Як мобайно бо кам шуд, мана ҳозир бо бисёр шуд. Ба ғайр аз Искандаркул дар ҳамин дара боз дигар маконҳои таърихиву сайёҳӣ низ ҳастанд. Дар назар дорам минтақаҳое ки масалан зиёратгоҳ ҳастанд, таърихӣ ҳастанд. Зиёратгоҳ мана ҳастанд дар деҳаи Махшеват, Хоҷа Исоқи Валӣ, ки зиёда аз чандин асрҳо зиёд. Ман худам буромадагӣ будам онҷо як маротиба, камтар дар ҷои баландкӯҳ, ҷои як даруни як ғор ба ҷойгир шудаанд. Кадом вақтҳо ба қадар таърихшиёру сиём пур аниқтар намедонаму камтар маълумот додан метавонам. Як зиёратгоҳи бисёр бузурге ҳаст. Зиёратгоҳи бисёр бузурге, ки бисёр аз тамоми гӯшию канор, аз ноҳияи мана давлатҳои ҳамсоя, хусусан аз Ӯзбекистон бисёр ташриф мебиёранд онҷо барои зиёрати Хоҷа Исоқи Валӣ. Хуб, ин ҷо боз Саратоғ ҳаст? Деҳаи Саратоғ ҳаст. Деҳаи Саратоғ ҳам бисёр деҳаи манвай хуб. Унҷа ҳам сайёҳҳо бисёр мебиёнд. Мардумашон барои қабул кардани сайёҳҳо омода ҳастанд, қабул мекунанд меҳмонои хориҷа. Аз ҳамин ҷо оғоз мешавад Искандаркул. Ҳамин даромади Искандаркул, ин мосте ки ҳозир ҳамҷо дасти рост мегарем, даромади Искандаркул. Бинандагони азиз, ниҳоят мо ба саргаҳи Искандаркул ворид шудем. Ман ҳамин маҷрои обе ки инҷо мебинед, ки хеле зиёд аст, ян ҳамон кӯли овозадори Искандаркул аст, ки инҷо солиёни зиёде мавҷуд аст. Ва бояд бигӯям, ки сарчашмаи ана ҳамин кӯл дарёҳо ва чашмаҳои ҷорӣ ҳастанд, ки аз гирду атрофи ана ҳамин минтақа ҷорӣ мешаванд ва ҳамаи ана ҳамин дарё ва чашмаҳо ҷамъ шуда инҷо як кӯли бузургро тартиб медиҳанд, ки танҳо як роҳи баромад дорад ва ин ҳам бошад яке аз сарчашмаҳои дарёи Зарафшон аст. Айни ҳол мо дар ҳамин минтақа бо табиат, гирду атроф, олами ҳайвонот ва дигар бахшҳо ошно мешавем ва ба шумо маълумот медиҳем. Оҳу ҳаст, гузои мана кӯҳӣ оҳу мегӯянд дар инҷо бисёр пашти то манамин дарунаи манамин худи манамин Искандаркӯл, манамин посёлкҳо мефурон, ҳаминҷоҳо зиндагӣ мекунанд. Муҳити тобистон ма ҳамаш ба баландкӯҳҳо мебурад, онда мерад. Ҳозир наменамод, намебинед дар инҷо. Фақат ба фасли зимистон бисёр пайдо мешаванд, ки дар инҷо ба ғайр аз ин чиз гум бомонанд. Дар инҷо мана хоҷагии зодпарвар ки ҳастем, мо қутоспарварӣ мекунем. Дар инҷо зиёда аз қариб чанд 450 сар қутос дар ҳамин ҷо мавҷуд аст. Қутос ҳам ба маънии хунукиҳо бисёр табдил меёбад, ба ҳамин мефорад. Ҳамин градуси ҳавои баланди иқлими зимистон ба қутос ҳамон қадар ҳиссиёташ нағз мешавад, худша нағз ҳис мекунад. Барои ҳамин зимистон ман ҳамин ҷо мечаронем, манам кӯҳҳои баланд, ман сарими дурун, ман даруно ба аз боло мефуроду, баъд ман ҳамин ҷо ба зимистон ба ҳамин қутоспарварӣ мекунем. Бинандагони азиз, ана ҳамин қисмате ки дар паси ман аст ва хеле зебо ба назар мерасад, инҷоро кӯли Морон мегӯянд. Аслан Искандаркӯл худ як мавзеи хеле ҳам бузург аст ва ин қисмати хеле хурде ҳаст, ки дар як гӯшае аз ин макон ҷой дорад. Вале ном гузоштан ба ин макон ин рамзӣ ҳаст, зеро инҷо ҳаво сард аст, об хунук аст ва инҷо хеле ками дар кам ба назар мерасад, ки мори хазида ба гӯшае равад. Вале агар инҷо ҳаво гарм мебуд, ана ҳамин кӯли хурде ки инҷо ҳаст бо ана ҳамин майсаҳои зебо макони хеле ҳам хуб барои зиндагии морон буд. Ва бояд бигӯям, ки дарахтони гуногуне ки инҷо ҳастанд, бурстони Зарафшонӣ, бурстони борикбарг ва ана ин ғавниҷу дигар буттаҳое ки инҷо ҳастанд, ин мавзеъро хеле ҳам зебо карданд. Ва як намуди дарахти дигар инҷо мерӯяд, ки онро мардуми таҳҷоӣ дарахтони хаданг мегӯянд. Ва ҳаво инҷо ҳамеша тағйирёбанда аст, чӣ дар баҳор, чӣ дар тобистон. Ва чун мебинед, айни ҳол дар гӯшае агар каме рӯшаниву ҳаво хуб бошад, дар гӯшаи дигар кайҳо борон меборад ва ҳамин ҳаво тамоми фасли сол инҷоро ранг медиҳад, зеб медиҳад, ки мардум аз тамоми гӯшаи канори дунё ба ин ҷо биёянд ва ин ҷо каме ҳам бошад истироҳат бикунанд. Искандаркул зеботарин кӯли Тоҷикистон дар баландии 2195 метр аз сатҳи баҳр ҷой дорад ва чун бошандагони ин ҷо мегӯянд, минтақаи марказии ин кӯл чуқурии наздик ба 90 метрро дорад, ки хеле масоҳати зиёди об ин ҷо ҳифз карда мешавад. Дар сарчашмаҳои қадимтарине, ки вобаста ба ин ҷо ёдрас мешаванд, ин об ё ки ин дарё ҳамчун Маштонзардарё ёд карда мешавад. Танҳо дар нимаи дуюми асри 19 ба ҷои Маштонзардарё олимони рус ё ки нигорандагону таърихнависони рус ин ҷоро Искандаркул ном мебаранд. Яъне вобаста ба марҳилаҳои таърихӣ ин макон тағйири ном кардааст ва гумон меравад, ки ин ҷо дар натиҷаи зилзилаҳо ин кӯл пайдо шуда бошад. Вале ривояти қадимии миёни мардум ҷорӣ ҳаст, ки гӯё ин ҷоро Искандар бо зуру тавони афсарони хеш сохта бошад, ки ин танҳо як ривояте ҳаст миёни мардум. Дар соҳили ин кӯли зебо, яъне Искандаркул, маконҳои фароғат, меҳмонхонаҳои хеле зебо аз ҷониби соҳибкорҳои ватанӣ сохта шудаанд, ки яке аз рукни асосие, ки онҳо фаъолият мекунанд, ин ба хориҷиён нишон додани зиндагинома, ҳунарҳои мардумӣ ва дигар бахшҳои фарҳанги ниёгони мо аст. Ва чун шумо мебинед, ана ин дар маконе, ки мо қарор дорем, аз санъати сафолу, санъати чӯбу санъати мусиқӣ намунаҳо ин ҷо гузошта шудааст, ки дар нахустин дидан ҳар як меҳмоне, ки ин ҷо меояд, ба тамошои ана ҳамин гуна ҷойҳо мароқ зоҳир мекунад. I'm from England. I've come here today with a group of friends. Ман аз Англия ҳастам. Бо дӯстонам инҷо омадам. Инҷо ба ман хеле писанд аст. Табиати зебо дорад. Шаршараро дидем. Бисёр дар ҳаяҷон ҳастам. Кӯҳҳо писандам омаданд. Медонед, Тоҷикистонро дӯст доштам. Боз мехоҳам инҷо биёям. I like Tajikistan and I'd like to come back sometime. So yeah, so we've come from Ireland. Yes. Yes. Ман ҳамроҳи ҳамсарам навакак аз тамошои шаршара омадам. Бовар кунед, он қадар писандамон омад, ки наметавонам эҳсоси худро бигӯям. Чанде пеш мо аз Ӯзбекистон омадем, вале ин зебоиро бори аввал мебинем. Инҷо барои мо хеле писанд омад. Мо аз ин ҷо ба дигар кишварҳо албатта меравем, вале ин зебоӣ фаромӯш накарданист. Равоншиносон мегӯянд, ки барои ҳамеша ҷавон мондан ва сиҳат мондани инсон се омиле ҳаст, ки кӯмак карда метавонад, ва яке аз инҳо нишастан лаби руди равон ва тамошо кардан ба маҷрои об аст. Ва бояд бигӯям, ки Тоҷикистони азизи мо дорои манобеи хеле зиёди обҳои мусаффо ҳаст, ки сарчашмаи тамоми обҳои минтақаро дар худ дорад ва дарёҳое, ки аз Тоҷикистон ҷорӣ мешаванд, қисмати бештари онҳо дарёҳои соф ва зулол ҳастанд, ки барои истеъмол кардан бисёр муфид ҳастанд ва бисёри онҳо обҳои шифобахш ҳам ба шумор мераванд. My name is Susie Grant. I am a tour leader for English group Exodus, and we bring our groups here and everybody is loving this place. The accommodation has much improved since last time. Ман роҳбари гурӯҳ аз Англия мебошам. Мо бо гурӯҳамон инҷо омадем. Инҷо ба ҳама писанд омад. Меваҳо, обу ҳаво беҳтарин аст. Роҳҳо ҳам хуб шудаанд. Ман дар Тоҷикистон қаблан будам, ҳоло хеле дигаргунӣ дидам. Мо ҳама аз Англия, як нафар бошад аз Исландия, як нафари дигар аз Амрико мебошад. Мо дар Душанбе кохи Наврӯзро дидем. Ҷои хуб ва таърихиро инҷо сабт кардаанд. Барои мо ҷолиб буд бо чашми худ дидан. I think most people in the US don't know very much about Tajikistan. Дар Амрико бисёриҳо бобати Тоҷикистон хабар надоранд. Онҳо бояд инҷо биёянд, зеро инҷоро бояд омаду дид. Бисёр кишвари сабз аст, сабзаҳояш зиёданд. That's far away. But the parks were, I want to say the parks were very, very lush and vibrant. So many beautiful. Ба ман хеле писанд омад ва мо ҳатман бо дӯстон боз инҷо меоем. Бинандагони азиз, ҳамин гуна мо аз як минтақаи афсонавии Тоҷикистон, ки бо номи Искандаркул дар тамоми ҷаҳони имрӯза маъруф аст, дидан кардем. Бо меҳмононе, ки имрӯз дар ин ҷо буданд, шинос шудем, бо онҳо суҳбат доштем ва андешаи онҳо, ки ин ҷоро тамошо карданд ва хурсанд аз омадани худ ҳастанд, моро низ хушнуд кард. Зеро рӯз то рӯз шумори сайёҳон ба кишвари мо зиёд мешавад ва кишвари мо дар саросари ҷаҳон маъруфу маълум мегардад. Ва инҷо танҳо мезад гуфт, ки саросар Тоҷикистони мо кишваре ҳаст афсонавӣ, зеро табиат ва обу ҳавои хеле форам дорад ва мо шукрона мекунем, ки фарзандони ин диёри кӯҳанбунёд ҳастем.